ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Чанд дақиқа пеш маросими вазнкашии иштирокчиёни турнири Беллатор 269 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки турнир аллакай паго, яъне шоми 23 октябр дар Москва баргузор мегардад. дар мухорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангвари Беллатор дар вазни вазнин Фёдор Емельяненко ва Тимоти Ҷонсон меҷанганд. ҳамчунин дар ин турнир варзигари Точик Шараф Давлатмуродов аввалин мухорибаи худро мегзаронад ва рақиби ӯ бошад топови ҷангвари Беллатор Анатолий Токов мешавад. ва боз дар ин турнир амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Усман Нурмагомедов баромад хоҳад кард. биён охирон мухорибаи рӯбарӯи онҳоро пеш аз мухориба тамошо мекунем. 160 even, 160 pounds even for Nurmagomedov. Fight number 2 on the main card at a contract weight, 160 pounds today. Fight number 1 tomorrow night, main card, middleweight set. It is Šaраф Davlатмуродov and Toни. 5 pounds, 4 Fielder. There's your main event tomorrow night from the USA out of Lamberton in Las Vegas. That's Tim Johnson. And coming home to fight once again, the last emperor, Fielder. ҳозир бошад дӯстон, биёин суханҳои Шараф Давлатмуродовро пеш аз мухориба гӯш мекунем. мо 2 сол интизор шудем то ин ки дар ин ташкилот баромад кунем. мо бо Анатолий ба якдигар кӯмак кардем. ҳамчун профессионал мо мухорибаи хуб нишон медиҳем. мо рафиқем ва умедвор мешавам ки баъди мухориба рафиқ мемонем. ин мухорибаи мардона ва зебо хоҳад шуд. барои ҳамин аз мухлисони худ хоҳиш мекунем ки ҳар гуна суханҳои бад нисбати рақиби ман назананд ва ӯро низ дастгирӣ кунанд то ин ки ин мухориба шавқовартар шавад, гуфтааст Давлатмуродов. дӯстон, дар навори навбатӣ мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо метавонед ки пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. барои ҳамин хиди ҳозир дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нав бохабар бошед. топови ҷангвари UFC, яке аз легендаҳои вазни сабуки UFC Тони элкукуи Фергюсон ба Конор Макгрегор визов дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда чунин навишт: мо кори нотамом дорем. Макнагетс, ту дар куҷоӣ? навиштааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки пеш Тони Фергюсон ва Конор Макгрегор бо як менеҷер кор мекарданд ва баъд байни Фергюсон ва менеҷераш муноқиша шуд. Фергюсон гуфт ки ӯ танҳо Конор Макгрегорро пеш мебарад ва корҳои дигар ҷангварҳоро пеш бурдан намехоҳад. аз ҳамин сабаб Тони Фергюсон бо ӯ ҳамкориро баст кард ва чанд маротиба Тони такрор мекард ки Конор ва менеҷери Конор аз ӯ қарздоранд. ва дӯстон, акнун чӣ хеле ки мебинем Тони Фергюсон ҳамин гуна ба Конор Макгрегор визов дод ва ин корро дар қафас ҳал кардан мехоҳад. дӯстон, дар ҳақиқат ин мухорибаи ҷолиб хоҳад шуд. Конор 2 мағлубияти пайдарҳам дорад, Фергюсон бошад 3 мағлубияти пайдарҳам дорад ва ҳардуяшон хеле ҷангварони машҳуранд. фикр мекунам ки мухорибаи онҳо барои тамоми мухлисони мухорибаҳои омехта шавқовар хоҳад шуд. худи шумо чунин мухорибаро дидан мехостед ё не? фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то бо зид хонободу сарбаланд бошед.